Салом ба ҳамаи мухлисон аз дилу ҷони ма, тоҷикои дунё. Ба ин моҳи бузурги шарифи Рамазон ман шуморо пеш аз ҳама табрик мекунам. Аз даргоҳи илоҳӣ орзу дорам, ки Худованд дар ин моҳ ҳама гуноҳи моро бубахшад, ки бисёр бандаи пургуноҳ ҳастем, ва иншоалло Аллоҳ меҳрубон, бахшанда аст. Манам низ аз ҳамаи шумо бахшиш мепурсам, аз ҳамаи чи дар Тоҷикистон аз бародаро ва аз ҳамаи онҳо, ба Ӯзбекистон, Русия, Америка, Канада, ҳамае ки ҳастанд, ман аз ҳамаи шумо бахшиш мепурсам. Агар мабодо ки дар шояд ки дар вақтҳои асабонӣ ё дар вақтҳои ҷоҳилӣ сухани ноҷур аз даҳни ман баромада бошад, аз ҳамаи шумо маъзарат мехоҳам, маро бубахшед. Аллоҳ бахшанда аст. Ва ба ҳама имрӯз маълум аст, ки хеле рӯзо камтар сахт аст, ва иншоалло ки ҳамаш пушти сар мешавад, Худо умед дорем. Ва низ морам дар ин ҷа, мана дар Москва карантин мондем. Аз дӯстое ки доштум, мана чанд муддате ки ман дар рӯи саҳна набудум, 6 сол, рости гап, дар квартира будему дӯстоам хеле, се дӯст ҳаст, мана таи 60 000 доллар ки маро кидать карданд. Хубтарош ҳеҷ гап нест, ҳамаш мегузарад, иншоалло рӯзои наздик ба ҳамаш хуб мешавад, ин касалиам пушти сар мешавад, ин рӯзо ҳамаш, иншоалло. Худо қувват диҳад, ба амри Аллоҳ. Ва ман низ дар ҳамин карантин, рости гап, каме як 2 моҳ пеш дар садама дучор шуда будем ва дастмон шикаста буд. Ман инҷа шаст ками ҳам соз шуда буд ва боз камакак дар ҳамин аз ҳуш беҳуш шудем, дар рӯи ванна афтидем. Бо ҳам дасте каме шикаст, аз ҷои бо буромадагӣ аст. Ва имрӯзо мебинам, ки карантин аст, бисёр бародароро мегӯм, ки бародаре ки хизматашон кардум, имрӯз мегӯм, ки камеам ёрдам кунем. Ман, рости гап, ман ҳеҷ ҷой ба ҷо чи аст, чи ай худо, ман худо аз шумо ба ҷо кунам, аз худо ба ҷо карда мешавад. Дурӯғ бугум ба шумо, ба шумо пеши Парвардигор дурӯғ гуфтан намешавад. Каме аз баъзе бародаро кӯмак пурсидам, ки ман дар як оператсияи ман 70-80 ҳазор гуфтестиам. Ва то баъди карантин, иншоалло, ки бо маъракаҳои сар мешава, бо мо дар хидмат не, ки ягонташ каме бародарое ки буданд, дастгирӣ кардаистам ва роҳо ҳазор раҳмат. Ман ҳама вақт дуошон мекунам, ки Худованд нигаҳбоншон бошад. Шермард, хеле шербачаҳои нари тоҷик зиёд ҳастанд, дар Тоҷикистон ҳам тавоҳои ман ҳастанд, зесе ҳама ино ки хизматҳои мара карданд, ки ҳама аз бари ман дур шуд, ки таваҷҷӯҳи ман дур нашуда бари ман. Ва дигар бародаре ҳастанд, ки мисол намоҷон хидматҳо кардам. Ман иншоалло ҳастам бародар Ӯзбекистон, бародаре ки ман дастгирӣ кардам. Ман ҳамаи шумо миннатдорум ва ҳама хоҳиш мекунем, ки иншоалло як бораки дигар кӯмаке ба ман кунед. Ман ҳамун бародарое гуфтам, ки ман мухлисое дорам, ки ҳар як мухлис ман 1 доллар мада агар ёрдам кунанд, ман иншоалло ҳама положение мебурам. Бо ман муҳоҷироне ки дар инҷа ҳастанд, ғариб ҳастанд, ман иншоалло ки вайро дастгирӣ мекунам. Ростига, ман аз банкам камеам пул мондагӣ. Имрӯз хабар оварданд, ки барои 3000 хонаи маро фурӯхтанӣ ҳастанд. Яке илтимос кардем, ки каме тоқат кунем, мо иншоалло ин мушкилиҳо пас сар меша, мебурем, мо дар хизмати шумо ҳастем. Хеле дӯстое ҳастанд, ки ҳеҷ гап нест. Ман иншоалло, ман мухлисо, ман боварӣ дорум. Ман имрӯз дар ин касалам 4 рӯз печидум, 5 рӯз печидум. Ман дар хона ма табобат песадаем. Ман ростӣ накардум. Мана инҷа ҳамаи доруҳо, мана ҳамаи доруҳо, хуникию ину яки капелое ки монем, ҳамаш дар хона. Ман, рости гап, тавбат кардаистам, ки бом нарам, ки ягон касали дигар буданд, мисоли баъд аз ино мегӯянд, ки иншоалло ман аз шумо мухлисо ҳамин бигзор, ки мана гадо гӯем. Ман медонам, комментариёда бисёр чиҳо менависем. Марҳамат, нависен. Ман тоҷикам, ман барои тоҷик ҷонам метавам. Ман намехостум ҳами хел, рости гап занам, леки камиам ба ман зур омадами чи, ман маҷбур шудам, ҳамин кора кардам. Леки агар ҳеҷ гап нест, дӯстое ки мана чанд муддати пулои мана барнагардондистед, шоҳидои ман ҳаст дар Тоҷикистон, ки ай ман қарз доред. Леки иншоалло, худо хоҳа, ман гуфтам, ки фикри фарзандои мара кинед, ақаллан мара 10 000 доллари мара ёрдам кунед. Ман ягон мушкилӣ надорам, лекин ман, иншоалло, ман ин мушкилот пасар мешавад. Ман дилум соф аст, бахилӣ надорум, ман кина надорум. Ман мухлисои азизи ҷони дили ман, ба ман ҳамагӣ 1 доллари ман хоҳиш мекунам. Ман барқасд намекунам. Ту мард, ту номард, мефаҳми, иншоалло, ки бо ман ки ҳастум. Ман шикаста бошам, не ки рехтагӣ нестам. Худат фаҳм, бародари азиз, ки ин гап дар ту тааллуқ дорад. Лекин бародарое ки ба ман Тоҷикистон ҳама шери наре ки ёрдам карданд, бо иншоалло омада мекунанд. Мана дар инҷа картаи ман ҳаст, иҷа картаи Тоҷикистон, номери Тоҷикистон. Аз шумо хоҳиш мекунам, илтимос, бародаро, санъаткоро, ҳаматон бахшиш. Ман гапҳои зиёдӣ агар нисбати шумо гуфта бошам, мара бубахшед. Ман аз шумо манзарати узри калон мехоҳам. Аз Ӯзбекистон, аз Русия, аз Канада, аз ҳама Америка, аз ҳама ҷои гӯшаи дунё, Тоҷикистон, аз ҳамаи шумо манзарат мехоҳам. Мара бубахшед, илтиҷо дорум, медорум. Аллоҳ бахшанда аст. Ман гуноҳ дорум, назди шумо хатои кардагӣ ҳастам, мана бубахшед. Ман иншоалло ки бо дар хизмати шумо аст. Зинда бошем. Ман интизори ҳамаи мухлисои шумо, мухлисои худам ҳастем, ки шумо мара дастгирӣ мекунем. Лекин ту, бародар, имрӯз мара дастгирӣ накардӣ, телефони мана намебардорӣ. Худо хоҳа, иншоалло, бо ман бо пишти хабаргирӣ мебиёмам, бо дасти пур мебиём, иншоалло. Саломат бошед, худо нигаҳбонтон бошад. Азизони дилҷони ман, ман интизор ҳастам, ман кӯмаки хоҳиш дорам.